салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. имрӯз ман як навигари хубе ба шумо мерасонам, яъне нафароне ки ба Русия дар ҳақиқат омадани ҳастед, кор кардани ҳастед, зиндагонӣ кардани ҳастед, ин ба шумо дахл дорад. метавонед видеоро аз аввал то охир пурра гӯш кунед. ҳаминро гуфтаниам ки анами ҳуҷҷате ки шумо дида истодаед, бинед 30 декабр 2020 сол таҳти рақами 3675 аз тарафи ҳукумати Русия, яъне правительства Российской Федерации ва имзо расидааст ин оиди нафароне ки ба Русия омаданиам. ҳаминро ман гуфтаниам ки нафароне ки вид на жительство доранд ё ки нафароне ки дар ширкатҳои сохтмонӣ дар Русия кор мекарданд, патент доштанд ва рафтанд Тоҷикистон омада натавонистанд, ё нафароне ки умуман патент надоранд, вид на жительство надоранд ва мехоҳанд ки ба Русия омада қонунӣ кор кунанд дар ширкатҳо, компанияҳои сохтмонӣ ва дигар, ё нафароне ки мутахассиси хуб ҳастанд, зан ё шавҳар, метавонанд ҳамроҳи фарзандон биёянд ва ғайра. дар ин хусус чӣ гуфтаниям? ҳамин нафароне ки ман номбар кардам, шумо аввал фаромӯш насозед, аз ҳамун Русия дар ҳамун шаҳре ки омаданӣ ҳастед виза даъватнома ба шумо равон кунанд. вақте шумо даъватнома визаро ки гирифтед, ҳатман ба МВД ва ФСБ Русия ба воситаи интернет, ба воситаи электрони почтаи худатон ариза пешниҳод мекунед барои омадани ба Русия. вақте аризаҳои шуморо МВД ФСБ мегирад, пурра месанҷад, ба шумо ки иҷозат дод, шумо метавонед ҳамун иҷозатномаи ӯро ба воситаи интернет гирифта дар дастон, ҳамроҳи даъватнома ҳамун визае ки аз Русия ба шумо рафтааст, бемалол билет гирифта меоед. аллакай шумо дар аэропорт ки фуромадед, дар базадани ҳастед, дар рӯйхатҳои ФСБ МВД пурра ҳастед ва ягон кас шуморо ҳуқуқ надорад ки намонад ё гап занад. барои ҳамин ҳуқуқи худро донед ва нафароне ки саволҳо доред дар комментарияҳо нависед. ғайри ин нафароне савол додед ки переселенц аз он тараф омаданиед, нафароне ки агар шумо муроҷиат кардед шуморо ҳамчун переселенц, добровольни переселенц по программа қабул кардан ва шумо омадан мехоҳед, ҳуҷҷатҳо доред, агар свидетельство шаҳодатнома доред а переселенц, марҳамат ба МВД ФСБ муроҷиат кунед, иҷозати хатӣ диҳанд, бемалол омадан гиред. чунки мешавад ки ягон хатогӣ бошад, агар МВД ФСБ ба шумо мефаҳмонад ки иҷозати шумо ман аст ё ки омадан мумкин нест. барои ҳамин ҳатман иҷозати МВД ФСБро гиред хатӣ, баъд ба Русия биед. ман дар ҳамин канали ютубам ба ном Ширин Ибронова тамоми видеоҳои манро бинед дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, РБФ, вид на жительство, гражданство, дар бораи омадан, дар бораи муроҷиат кардан ба МВД ФСБ Русия, ҳамин мақомотҳоро пурра ман навиштам, адресҳо, телефонҳои онҳо ҳастанд. метавонед бинеду истифода баред ва ба дигарон падилица кунед, дигарон низ истифода баранд. ғайри ин нафароне савол додан дар мағозаҳо ва ширкатҳои сохтмонӣ ва дигару дигар кор мекарданд, онҳо низ омада метавонанд. вақти роҳбарияти ҳамун корхонаи шумо ба шумо агар виза даъватнома равон кунад, аммо ҳатман боз ба ФСБ МВД муроҷиат кунед, ҷавоби хатӣ гиред, баъд бемалол дар асоси ин виза даъватнома омадан мегиред. видеоҳои пештараро бинед, боз такрор мекунам, суроғаи МВД ФСБ ҳаст, шумо аз ҳамон суроғаҳо гирифта ба воситаи электрони почта, ба воситаи интернет ариза пешниҳод кунед, ҷавоб гиред, дар асоси анамун ҷавоби иҷозати МВД ФСБ марҳамат омадан гиред. анами ҳуҷҷате ки дидед пурра ба забони русӣ навишта шудааст ва ҳамаи видеоҳои ман дар асоси ҳуҷҷат, қонун пешниҳод мекунам. барои ҳамин бинеду истифода баред, дар амони худованд бошед. хоҳед ки мин видеои ман ба шумо автоматически раванд, марҳамат подписат кунед, обуна шавед, видеоҳои манро бемалол дидан мегиред. дар амони худованд бошед. ҳатман лайк гузоред то ки видео паҳн шавад, дигарон бубинанд ва истифода баранд, яъне я лайк класс монед ки дигарон бубинанд. саломат бошед.